Бо дастуру супоришҳои бевосита ва ташаббусу иқдомҳои башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон субҳи имрӯз тавассути тайёраи ширкати Тоҷик Эйр 226 нафар шаҳрванди Тоҷикистон, ки бинобар сабаби муваққатан баста шудани сарҳадҳо ва қатъ гардидани парвозҳои байналмилалӣ дар Федератсияи Россия қарор доштанд ва ба ватан баргаштан наметавонистанд, ба Тоҷикистон оварда шуданд. Бо дастуру супоришҳои бевосита ва ташаббусу иқдомҳои башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон субҳи имрӯз тавассути ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр, ки дар хатсайри Душанбе Москва Душанбе парвози махсус анҷом дод, 213 нафар шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар марказҳои нигаҳдории муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Россия қарор доштанд, инчунин ҷасадҳои ҳамватанон, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар қаламрави Федератсияи Россия ба сабабҳои гуногун ҳалок шудаанд, ба Душанбе оварда шуд. Дар ин тайёра ҳамчунин маводи доруворӣ ва муҳофизатӣ бо шумули доруҳои зиддивирусӣ, ниқобҳои тиббӣ, дастпӯшакҳо ва айнакҳои тиббӣ аз ҳисоби тоҷикони саховатпешаи муқимии Россия ба Тоҷикистон интиқол дода шуд. Таъкид бояд кард, ки роҳбарияти давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон вазъи душвори шаҳрвандони Тоҷикистонро, ки бинобар паҳншавии бемории коронавируси COVID-19 ва бо сабаби қатъ шудани парвозҳои байналмилалию баста шудани сарҳадҳои давлатӣ дар кишварҳои гуногуни дунё ба амал омадааст, зери таваҷҷӯҳи доимӣ қарор дода, тадбирҳои заруриро меандешад, то ҳамаи ҳамватанони мо аз хориҷа дар наздиктарин фурсат ба ватан солим баргардонда шаванд. Барои ин ба ҳамаи намояндагиҳои дипломатӣ ва консулии Тоҷикистон дар хориҷа супориш дода шудааст, ки маълумоти ҳаррӯза дар бораи вазъи шаҳрвандонро ба сидоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавируси COVID-19 пешниҳод карда, тамоми кӯмакҳои имконпазирро ба шаҳрвандони Тоҷикистон расонанд. Бо супориши пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасмим гирифта шудааст, ки нақшаи тадриҷан ва марҳила ба марҳила бо роҳҳои ҳавоӣ ва заминӣ ба ватан баргардондани шаҳрвандоне, ки бо сабаби бемории COVID-19 дар хориҷи мамлакат дармондаанд, амалӣ гардад. Ҳамзамон бояд таъкид кард, ки раванди бозгардондани шаҳрвандон аз хориҷа ба ватан ва фароҳам оварда шудани шароити лозима, аз ҷумла омода будани ҷойҳои кофӣ барои карантин ё муроқибати тиббии онҳо дар Тоҷикистон вобаста хоҳад буд. Ситоди ҷумҳуриявӣ ба шаҳрвандони гиромӣ итминон медиҳад, ки сарфи назар аз мушкилоти зиёди бесобиқа, тамоми чораҳои зарурӣ барои солим нигоҳ доштани шаҳрвандони Тоҷикистон дар дохил ва хориҷи мамлакат ва ҳарчи зудтар раҳоӣ ёфтан аз ин бемории сироятӣ андешида хоҳад шуд. Дар доираи ҳамкориҳои гуногунҷанбаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва муносибатҳои неки ҳамсоягии ду халқи бо ҳам дӯсту бародар, бо дастури бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон тавассути қатора кӯмаки башардӯстонаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода шуд. Қатораи боркашонӣ иборат аз 51 вагон кӯмаки Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла 45 вагон семент, 4 вагон шифер, 1 вагон рангҳои сохтмонӣ ва 1 вагон мехҳои сохтмонӣ аз истгоҳи Хуҷанди минтақаи Суғдии роҳи оҳани Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон интиқол дода шуд. Гузориши Равзалӣ Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. Дар доираи ҳамкориҳои гуногунҷанбаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва муносибатҳои неки ҳамсоягии ду халқи ба ҳамдӯсту бародар, бо дастури бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон тавассути қатора кӯмаки башардӯстонаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода шуд. Қатораи боркашон иборат аз 51 вагон кӯмаки Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла 45 вагон семент, 4 вагон шифер, 1 вагон рангҳои сохтмонӣ, 1 вагон мехҳои сохтмонӣ аз истгоҳи роҳи оҳани Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон интиқол дода шуд. Кӯмаки башардӯстона аз масолеҳи сохтмонии истеҳсоли ширкату корхонаҳои Тоҷикистон иборат буда, барои истифода дар корҳои сохтмону барқароркунии иншооти аз офати табиӣ зарардида, рахна дар обанбори Сардоба ва инфрасохтори марбута пешбинӣ гардидаанд. Кӯмаки башардӯстонии Ҷумҳурии Тоҷикистонро намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, Агентии захираҳои моддии давлатӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба ҷониби Ӯзбекистон расонданд. Ин Ин кӯмаки дӯстона ба зарардидагони офати табиӣ дар Ҷумҳурии Ӯзбекистони бародар аз номи мардуми Тоҷикистон буда, халқи тоҷик ҳамеша дар канори мардуми дӯсту ҳамсояи Ӯзбекистонанд. Бо иқдому талошҳо, сиёсати оқилонаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев, ҳамкориҳои ду давлат дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷорат, илмӣ, техникӣ, фарҳангию гуманитарӣ таҳким меёбанд ва робитаҳою рафтуомади ду халқи ба ҳамдӯсту бародар, тоҷикию ӯзбек, қавӣ мегарданд. Рафзали Раҳмон, Маҳмуд Аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, Илёс Бобоҷон барои барномаи Ахбор. Имрӯз бо мақсади дастгирию кӯмаки кормандони соҳаи тандурустӣ, тақвияти тадбирҳои пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятӣ дар мамлакат ва муолиҷаи саривақтии беморони гирифтори коронавируси COVID-19 дар доираи иқдомҳои башардӯстона ва ташаббусу тадбирҳои хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, корвони кӯмакҳои Пешвои миллат аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҳаракат намуд. Барои таъминоти тамоми муассисаҳои тандурустӣ ва дигар муассисаҳои таъиноти тиббии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо дастгирӣ ва ғамхориҳои ҳамешагии Пешвои муаззами миллат намудҳои зиёди доруворию лавозимоти зарурии тиббӣ, инчунин ба 20 шаҳру ноҳияи вилоят як адади дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ фиристода шуд. Гузориши хабарнигорони мо. Дар доираи иқдомҳои башардӯстона ва ташаббусу тадбирҳои хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади дастгирию кӯмаки кормандони соҳаи тандурустӣ, тақвияти тадбирҳои пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятӣ дар мамлакат ва муолиҷаи саривақтии беморони гирифтори коронавируси COVID-19 дар корвони иборат аз 233 мошини боркашонӣ кӯмакҳои Пешвои муаззами миллат аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон фиристода шуд. Дар доираи таваҷҷӯҳ ва ғамхории пайвастаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба кормандони соҳаи тандурустӣ, беморон ва оилаҳои ниёзманди мамлакат ба 25 шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон барои кормандони соҳаи тандурустӣ ва беморони мубталои сирояти нави коронавирус дар ҳаҷми 1350 тонна хӯрокворӣ, маводи доруворӣ ва лавозимоту таҷҳизоти тиббӣ, аз ҷумла дастгоҳҳои нафасдиҳии сунъӣ ба маблағи зиёда аз 8 миллион сомонӣ дастрас гардид. Аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои табибон ва инчунин ба бемороне ки имрӯз дар муассисаҳои тандурустии шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон бистарӣ мебошанд ва инчунин табобат гирифтанд, ба онҳо кӯмаки хайравӣ Ба монанди маводҳои доруворӣ гуногун, молҳои тиббӣ ва дигар молҳои ниёзе, ки имрӯз табибон ва беморон ба он муҳтоҷ ҳастанд, дастрас карда шуд. Мо аз номи тамоми кормандони соҳаи тандурустии вилояти Хатлон ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаккури зиёд мегӯем, ки барои мо кормандон чунин ғамхориҳо мекунад. Барои таъминоти тамоми муассисаҳои тандурустӣ ва дигар муассисаҳои таъиноти тиббии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо дастгирӣ ва ғамхориҳои ҳамешагии Пешвои муаззами миллат ба маблағи умумии 5 миллион сомонӣ зиёда аз 120 намуди доруворию лавозимоти зарурии тиббӣ, аз ҷумла либос ва айнакҳои муҳофизатии тиббӣ, ниқоб, дастпӯшак, маводҳои безараргардонию беҳдоштӣ, воситаҳои техникии тиббӣ аз қабили 20 адад дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ фиристода шуд.